Волгоградский проспект, мошинои Ҳоҷиён, ширкати Ҳоҷиён дурустараш. Бачаҳоро Қазоқистон кирастем, яъне ки тарафи Қазоқистон ба воситаи Челябинск. Ҳозираша ки тарафи Эзенки мезенки шӯхӣ намефаҳмам, уҷоҳо вазъият чун безеб аст. Ба ҳамон хотир пеш 8000, 9000 да мебурдан, меовардан. Ба хотире ки тарафи Челябинск меравам, вазъият безебтар аст. Ҳозиро ҳар як одам 17 000, 16 000, яъне ки то 16 000 чанд сум мешавад, 17 000 расход мекунам фақат дар мошинпулӣ. Баъд хӯрдан, шашлик мехӯрӣ, орбирон мехӯрӣ, се мехӯрӣ, бихӯр. Дӯстон, дар рӯи экран бизани лайкҳоро, бародаро. Ина мошинои бародарои худмо. Ман дигар чӣ ту бигӯм? Ман оригинал лаба гап зана кардам. Агар шофёро чӣ бошад, шофёр стажи мо бисёр аст. 2012 ҳайсон мо ҳам граница дорем. Яъне ки шумо стажои худтона дар назар дорем. Малол омадан гирад. Иншалло. Апое ки шавҳарошон рӯй мекунад, бемалол рӯй кунад, иншалло. Яъне ки дар ҳар як мошин се занак ҳаст ки, яъне ки як занака бурда овардан шумо ёки? Не, мешавад, ҷояш мешавад як занак. Гап зан, гап зан. Сурат бурда меорем, иншалло, занака, дигар каса, ранги хоҳари худ мо бурда меорем. Бале, бародаро, ташвиш. Дар рӯи экран ду бор бизанед, бачаҳо, лайк ки ҳамин эфир паҳн шава, илтимос. Кадмед ки граница Қазоқистон мегӯяд, ай Волгоградский проспект инем бародаромо. Я визиткам ки, яъне ки ҳамин бародарон мебаранд, меоранд, ширкати Ҳоҷиён. Ман худам инҷа деҳқони съёмкаш дорам. Ба ҳамон хотир омадам худам эфир қати эфир кавам, яъне ки паҳн кардастем. Ана хел, дӯстони азиз, бо кор борум соз. Во чӣ бигӯм? Саволо бошам, бародаро, нависед дар рӯи экран. Хоҳиш мекунам, ду бор бизанед, чӣ паҳн шавад. Ин кадмед мехоҳӣ бире, ина мошиношон, мошино красавчик, мошино тинҷ. Инаҳа, инами рақама скриншот кунед, занг бизанед. Ширкати Ҳоҷиён, бобои ҳоҷӣ худаш ҷавоб медиҳад дар телефон. Ина ҷавоб гуфтесуда. Ба он хотир, иншоаллоҳ, занг бизанед. Ина номрои: 936 228 05 00, 980 168 56 56. Ширкати Ҳоҷиён, Волгоградский проспект. Ҳар рӯз соати 2 ё як чанд ҳамҷа раҳкӣ мекунанд. Аввал парвардигор мерахай. Бачаҳако бисёро ман нишоншу наметим дар Ютуб, бо ҷанг ҷанҷол накун. Алайкум салом ва раҳматулло. Мӯ ки сар чишид, мӯи сар рози бурмада, бародаро. Ина красавчик шидам, бидӣ ё кор борум соз, бо кроссовкиам сфед, ҳама тараф ҳам бо тенҷи бад шидам. Хуб, бародаро, метавонед, иншоалло, ба дили пур занг кунед. Хуб, бо чӣ бигӯм? Чанд сум мебаранд? Чанд суми бурда овардаст? Яке ҳоҷи шуморо савол дода истодиан, гап зан. 16,5 мебарем, мебиёрем, 16,5. Бугӯ ки 16,5 ба кадом сабаб 16,5? Пеш 8000 буд, ҳозир чӣ ба 16,5 мегирӣ? 8000 давно. 8-9 ҳазор буд, ҳозир чӣ ба 16,5 мегирӣ? Ман гап занам. Гап зан, гап зан. Салому алайкум, бародарои хуб. Бародаро, мо 10 сол шуд, қариб ҳамин тарафҳои Озенки, Маштак мерафтем. О тар эфир накаш. Гап зан, гап зан. Тарафҳои Маштак, Озенки мерафтем, тарафҳо хуб буд, ҳаштҳазорӣ. Ана вақтҳои охир, 2-3 моҳ пештар, бародар, тоҷикҳоро бисёр ғам доданд. 2 рӯзӣ, 3 рӯзӣ, 4 рӯзӣ, 5 рӯзӣ, мақсад дар ҳамон границаҳо манъ кардан. Беҳад халқи тоҷик дар ҷо дар азоб кашид. Хема хема ҷобте. Хуб, гап зан, гап зан. Ана михел бисёр азоб додан, бародаро. Барои ҳамқа направлениеро мо дигар тараф кардем, тарафҳои Челябинск, тарафҳои Астрахан рафта омада истодем, ба он хотире ки ӯ тараф барои тоҷикҳо, барои халқи тоҷик безопаснитар. Мақсад ки ҷо шид ки 3 соата гузаштан, панҷ, шаш, 8 то 10 соата. Мақсад мардуми тоҷик ҳозир ай границаи тарафҳои Челябинск гузашта истода хубтаре ва беҳтаре назар ба дигар границаҳо дида. Барои ҳамуқа, бародаро, ра дур бошарам, ра дур бошарам, нархш қиматам бошарам, ҳамун тараф ҳозир барои тоҷикҳо хубтар шидагия, бародаро. Савол мега ки просроченный документҳоро. Ана бародаро, чӣ просрочный боша, хеле чиёр дар гуфтан, дар хеле чиёр вай нестем. Мақсад просроченныйро гузашта истодиянд. Чӣ одамое ки бо дар паспортошон печатҳои ноҳақиқӣ задагия, ак вайш нагум, ба русиш нагум, хато задагиам, вайора мегзаранд. Мақсад 1,5 сум, 2 сум метиҳанд, мегзаранд, бародаро. Ана барои ҳамин одамое ки границарав ҳастем, бародаро, ина марҳамат. Мақсад ки мо қариб ҳар рӯз набошарам, через день ҳамин метро Волгоградский проспект. Ай 12 то 1 ҷамъ мешем, рафта 3 рӯза рафта омада истодем. Мумкин 2.5 рӯз мешавад, ки рафта омада истодем, бародаро. Ба дили пур, такя ба Худо карда, ай хона мебурен, иншоалло. Мерем, мебинем, худо хоҳ, бародаро. Ягон савол боша, ина бинависем, бо ҷавоб метем, иншоалло. Чанд хабар раки мекунанд? Ина оз бояд раки кунанд, иншоалло. Ина баъд ягон Чӣ монда? 5 минут, аки намедонам, ози як кас дига. Чанд сум? 17, 16 чанда? О, рафту омад, бародаро, 3.5 2 сутка, 2.5, 3 сутка давом мекунад, 16 500. Риш қати бошад, чӣ? Ё, кӯшиш кунем, бародаро, ришо баланди бад набоша. Ҳамиам ягон сабаб меша, претензия мекунам, бародаро. Телефонотунда лайк набошам, подписаться ҳар хел ҷода накарда бошем, бо хубтаре, бародаро. Баъд ҳамин масъалаи телефонҳо мегӯянд, баъд дар ҳамун гуфта чизои исломӣ гуфта проблема мекунанд, баъд тамошо мекунанд чизои фоҳишагӣ. Ӯ рӯз бародаро рафтиян, омадиян, мегӯянд ки гуфтаанд ки мардакҳоро қабдиян, навистагие ки, яъне ки бигем, ҳамун секс чӣ мешавад? 18 плюс. Яъне ки 18 плюс, ҳамхобагӣ, яъне ки занаки урус ба саг, ҳамхобагӣ занаки урус ба армян, ҳамхобагӣ занаки урус ба негр. Ҳамин хеле қапидан ӯ мардакорам хеле диян ки нахо шумо дар телефонотам хеле тамошо кунед, на иша тамошо кун, на вайша. Гуфта яке телефона бихоҳам, бигӯям ки ин мардак хеле накунед. Мардако калона қапидан, лат кардиям. Ва он хотир сӯи ғажд ҷазир тамошо накунед, шӯрена хуб хубӣ надора, бародаро. Дар проверка намекунад, иншоалло. Мери сох, саломат меи, бародаро. Бо читон бугум, худованд хайртон тия. Дару экран ам лайкакоро бизанед, эфир паҳн шава. Ба дили пур, метро Волгоградский проспект. Ина мо съёмка кардем, видео кардем ва плюс ин бо эфир мекунем, ки зинда бибинем. Мо тӯли 2 сол ши ба як ширкат кор мекунем, ин ҳами ширкати Ҳоҷиён. Агар кадом маҳалле ки ҳамиҷа агар шикоят шид, бародаро, биёед ба пеши мана, офиси ман биёед. Се ки мо дар экран мегем, аз ин зиёд шид, биёед ба пеши мора, ин мегирем, то пеши ҳоҷи бобо меем, мушкилиҳои гузаштаге ки буд, ҳалш мекунем. Шо хар болат намуда, худо. Бародар, бо як чизи дига, ана кӯшиш кунем, ки то ҳамин солҳои нава он одамҳое ки срокҳои ҳуҷҷатошон гузаштагиян, як моҳия, 2 моҳия ё ки як солия, 2 солия, кӯшиш кунем, ки то ҳамин соли нава ҳаракат тах кунем. Ҳоли баъдои солҳои нав бо Аллоҳ медонад, ки чӣ мешавад. Мақсад ки бо ҳамин масъалаи границаравӣ баъд мумкин бо мушкилтар. Ина номрошо дар экранам, бародаро, скриншот кам, та скриншот ку, баъд биро ба мегириш, сохранить шуни. Д номра 936 228 05 00 980 168 56 56. Ва он худи, иншаалло, бародаро, бисёр шиштагианда дар ин ҳами ақли съёмкашо накардем, барое ки хуб нест, бародаро. Привет, я рус, рус ма аз кадом, чанд сумай, бародаро? Ай метро Волгоградский проспект, инамҷа бачаҳо меянд, мешинанд. Ман 2 сол шид ами съёмка кардам. Метро Волгоградский проспект, бародаро, ба ҳазур мебарем, меёранд, иншоалло. Агар ки ягон мушкили, саволо шид, гап занем. Мо 2 сол шид ба ҳами ҳоҷӣ кор мекунем, иншоалло, ягон шикоят нашида. Гап занем бо инаш. Бародаро, одамое ки ду бор, се бор частный карагиян, ҳаваёрам гузашта омадаи судиян. Мана гуфта ки ту савод надорез, давр даври бесаводо. Ақл бошад, савод чӣ дар ку? Бо чӣ бугум? Яъне мегӯянд ки кало хадаво, яна калам дига нестем. Бо чӣ бугум? Эфиро нигаҳ дорам. Куч 6 сола боло, кӯдако 6 сола боло гуфтаст. Бародаро, кадомиятон, масалан, метавонед, ки оилаҳотонро барои равон кардан ё ки ягон апау, хоҳарай, модарай равон карданӣ бошен, моро занг бизанед ҳар чанд рӯз пешакӣ. Мо ду се занакҳоро ҷамъ мекунем, мақсад ки як ряд да бишинанд, мақсад якҷоя бишинанд, қати занак, занакҳо қати бираван, биянд. Ҳамин хел ҳолатҳоро дамом мешавад, бародаро. Кадоме ки мефоратон, ки оила ё ин ки апау, хоҳар, модарро рӯй карданӣ бошен, ина марҳамат, бародаро. Мега паспорт дар риш дорам, уҷа чӣ мешавад? Дар паспорт риш боша, агар дар риша пасти бад кунам, бисёр баланди бад набоша, мешавад. Ҳоҷи кор намекунем. Алло. Охи бародаро, пеш арзон мегирифтанд, ҳозир Челябинск мераванд, меоянд. Пеш 8-9 ҳазор буд, яъне Эзенки 1,5 рӯзда мерафтанд, меомаданд. Ҳоли то ин тарафҳои Озинки, Маштаку барои теншидана, барои теншидана. Боз ҳам тараф рафта омада истодем. Иншоалло, бо кай ки агар Маштако, Озинкиҳо теншид, ҳама ба тартиб ки даромад, бо иншоалло бо тарафҳои ҳама Озинки, Маштак ҳам қарибтар аст, ҳам арзонтар аст, ҳамон тараф мерем, мебинем, бародаро. Ҳозир ба сабабе ки ай маҷбурирам ҳамсу рафта истодем, бародаро. Ба хотире ки барои тоҷикистониҳо, барои тенҷиш, амониш, барои безопасныйгиш. Челябинск 23 ҳазор нест нархаш, бародаро, да 16,5 ҳазор мебаранд, меоранд. Ту какой 23 ҳазор? Чӣ дурӯғ мегӯ? Мо 23 ҳазор нагуфтем. Инами рақамҳои худшон занг бизанед, бре биё. Охи мо Скриншот кине, бародар. Инами скриншот кине. Охи бо чӣ ту мегӯ? Бо чӣ бигӯм? Е, бача, раҳкӣ намекунанд ё бо чӣ ту бугум? Охи ина эфир менам, зинда. Аввалаш Парвардигор ҳама чиза дар рӯи экран гуфтан дар кор нест, ҳамаша ҷавоб мегӯям, иншаалло, агар дар ҳолате ки депортация ё выдворение набошед. Ширкатҳои тоҷикон оиди граница пура, иншаалло. Ака, ба номи Аллоҳ, ман рафтам 13 числа Челябинск, 23 ҳазор гирифтан. Мош ҳами бародар Шамсулло ҳамё 23 ҳазор айҳашто гирифтан. Саволи мана ҷавоб дӣ. 3 сол шид, ҳечи надорам. Агар ҳечиам надошта бошӣ, дар ҳолате ки депортация, выдворение надошта бошӣ, ҳаллш мекунанд, аввалш Парвардигор, иншаалло. Ака Бобоҷон, мӯи сар, мӯи сар буромадаест, бародар, уҷа красавчик шидаестам, ташвиш нашед. Дига кроссовкиам, дига сипед ҳам хахшудам ки. Хуб, бародар, ҷо шиди, гуфти 23 ҳазор ма гирифтам. Ку, як бор ҷавоб гӯ. Агар дар ҳамин ширкати Ҳоҷиён рафта бошӣ, ман ҳозир сумитра бармегардам, иншаалло. Эй худо, дар рӯям экран ду та бизане. Охи 200 нафара, 32 лайк. Ба худо, меам, хуб аст. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Видео чишид, ба худо, қоришон пуром. Салом ай бобоҷон, золотой корона қарздор наметавоне рафта граница? Э, бача, золотой корона қарздора чӣ мешава? Золотой корона то 80 ҳазора гузаронда метавонам, боло не. Акай Бобоҷон, мӯи сар куҷо ёфтем? Ай пушти сар то ай мо 10 ҳазор қарздорем. Э, мо ай ҳама қарздорум, ба чӣ кор кунем? Ай Душанбе Москва нест як мошин? Ай Душанбе Москва ҳаст, ай бибине, бародаро, ман видеоша мондагим, бегай шорсома бибине. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ӯзбекистон 40 ҳазор кидать кардиям, 400 ҳазор ман э, ба ҳамиш шукрона кун, гишнаи лайк. Хай, алҳамдулилла, шукрона, 37 шид. Бобоҷон, бобоҷон, сози сума равон ку, оли роид мекунам, оли сум биёвам. Салом алейкум, ҳам мошини ман чӣ шид, видеош накард брат? Бародаро, охи успеть накардам. Ҳоҷӣ намекунанд, кабидан та худат медони. Аллоҳ, бобоҷон, намегирш, инсоф кунам. Э, бародаро, ина меган 23 ҳазорӣ гирифтан. Ё бечора бо 16 ё Челябинск мераванд, Эзенки намераванд. Ай Душанбе Москва нест ягон мошин бирем, брат? Ман як одам ки Абдуллои Маликов, аммо видеои наби бегаи партагим пагаю ҳамин бегаи миёяд ай Душанбе Москва. Шумо ширинерин, саломат бошед. Мирзомурод Назимзода. Хуб, бо чӣ бигӯм? Хай, ё раҳкӣ намекунам, ча нигар? Не, рафтан мегӯм, чанд қабат меравам. Акаҷон, бошӣ, ҳама вақт саломат бошед. Салому алейкум, акай Бобоҷон, ин номи бачаҳои Фархор. Саломат бошед, бачаҳои Фархор, шеринаре. Ака, бой чӣ шид? Бой мӯи сар буроя ба чанд қабат раҳкӣ мекунам? Примерно чанд қабат? Ай Анино бояд боз то Анино омадан шад. Рафтем, биём, як пилача мегирем, мерем, айда майда. Мерем. О, тамом. Ҳамҷи фикра мегирем. О, не. Ҳа? Хеле вазъияти граница. Вазъияти граница нағз, вазъияти граница соз, бародаро. Нағз. Яъне ки рафту омад. Челябинск дар назар дорам. Аз ин киша намегум. Ака, биги дега, саломат бош. Ака бобоҷон, бе документ граница рафта омадаистиян? Агар депортация набоши, выдворение набоши, бале. Қурбонов Кароматулло, Фархор, саломат боши, бачаҳои Фархор. Бо ҳоҷӣ мегум, ман як ду моҳ шид омадан, ман регистрация дорам, миграционка работа кардагӣ, 15 рӯзи дигаш кор кунум, биём, бирам, мешавад? Мешавад. Мешавад, мешавад. Мешавад. Риш надорум, куҷо муроҷиат кунам? Риш надорӣ? Риш бумухта мардака. Салом алейкум, бачаҳои Нуробод. Салом, бачаҳои Нур. Ассалому алейкум. Гап нест, ака, саломат бошӣ. Салом алейкум, бачаҳои Новосибирск бошед. Бачаҳои Новосибирск, бо чӣ бугум? Бачаҳои Новосибирск бошӣ, гап занед. Саволоту боша, бите саволоро пага наге, сағрача ако савол надодем. Акаҷон, иҷа чӣ гапа? Мардум границаи Қазоқистон рафта омадаестанд. Салом, акай бобоҷон. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Ҳамин ягон хел рақам монда намешавад? Не. Не, сразу. Уҷа бинависӣ мешавад, дар эфирм бинавис, иҷа мешавад. Транзит даромадагиём қариб 2 сол мешавад, ҳамин ҷа проблема намешавад боша граница гузарам? Транзит омадагия. Хоб, фарқ надора, мешавад. Транзит чие? Транзит омадагӣ, транзит чие? Миграционный карта. Мешавад транзита, мега. Як ҳал бихон, ношигирӣ сари калад смси мора. Самир Бени успе накарастим, шери худо. Акаҷон, ман 3 сол шуд патент кати кор кардаистам, граница равон мешавад? Мешавад, бародар. Инамҷа смс бинавис, инамҷа. Не, да, Ой, да, ай, экран. Ҳа? Да, экран. Ох, фаҳмидем, ин ҳамҷа бинавис, дар эфири мо бидро бинавис. Инамҷа бидро бинавис, инамҷа бинавис. Иҷа ман айҷа ба инҷа намеброя. Ака бо. Най. Намедонам, Питер кия киштагян. Замин тарафи электро 600 тысяч, кадоми доркора нависа номер. Коро зурми? Зур, алҳамдулилла. Салом алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, эфир кардаистам. Ай куҷои ғармӣ? Э, бародаро, ҳамин аз ҷои ғармӣ, ай ҷои тоҷикистонӣ, ҳамин хато бугум. Ман бисмиллаҳ мусалмонам. Алҳамдулиллаҳ мусалмонам. Алҳамдулиллаҳ мусалмонам. Гуфтам, баъди ин мегӯм, ки алҳамдулиллаҳ, ки тоҷикам. Ман миллатпараст нестам. Муҳим нест ман аз киҷо ҳастам. Рӯзи қиёмат дар даруни қабр, дар марг ё дар баъди саволу ҷавоби ӯ дунё кар мумкин дар қабристон намегӯянд, ки аз киҷои ғармӣ, аз киҷои тоҷикистони, аз киҷои ватани, аз киҷои араби ирс. Мегӯянд, ки бандаи кӣ, уммати кӣ, худот кист, пайғамбарат кист. Ичзора мепурсанд. Бояд мо ичзора фогир кунем. Не, мусалмонем, бас, алҳамдулиллаҳ. Аз Золотая Корона қарздор бошӣ, то 80 0-а гузаронда метавонанд, дига наметавонам, бародаро. Чиза абракадабра. Салом алейкум, брат. Мо студент, документ дорам, граница равом, ҳеч наме. Бачаҳои студента гузаронда метавонӣ? Учёба боша, мешава. Бачаҳои студента гузаронда. Ака бобоҷон, як умра депорт чи хеле кунам? Депорт ча, ҳеҷ кор карда наметавонам. Депортиш ки наметавонам. Инам рақамош ҳамҷа нависагим: 936 228 05 00. Экран дорем. Чувак, что за тема у тебя? Все нормально, Федя Бураков. Бародар азиз, граница пересекаем, границаи Қазоқистон. Занг бизанед, номро дар поён закрепить кардагиам. Метро Волгоградский проспект. Акай Далер. Далер. Далер муса. Э, Далер ким бу? Иншалло, мӯи сар бурая. Чӣ бани? Афганский. Зачем вам на афганский, когда разговаривает на таджикском, на фарский язык? Афганцы, иранцы, понимает. Салом алейкум. Это что за язык? Красивый язык, персидский язык. Салом алейкум. 6 моҳ мешавад. Паспорт ай посольство ай дар Москва гирифтум. Ягон печать надора. Метан граница брам? Бале, бале, метунӣ. Ака, ай под Москва мегиран? Ай под Москва мегирӣ? Мегиран, мегиран, бале. Ина номрош закрепить карага, ина бо скриншот кине, бародари азиз. Худованд хайртон тия, эфир кӯтоҳ аст. Саломат бошӣ, паноҳту ба Худо, бо чақчақ мекунем. Эфира паҳн кунед, лайкотона бигузоред. Раҳмат барои суҳбатҳои ширинту. Худо нигаҳдор. Ман барои чӣ асабӣ бишавам? Беҳад ором. Вақте ки мӯи сари одам мебурояд, баъд ососа ором мешавад. Худо нигаҳдор, Худо нигаҳдор. Бачаҳо, роҳи сафеде. Салому алейкум. Худо нигаҳдор, роҳи сафед. Тоҷикистон ба пеш. Худо нигаҳдор. Ола баракатун. Видео кардага аз граница партоно ки. Ман бояд дид нагишам. Во дига партоги омада. Я тавам номра. Ман ҳозир шуда партом. Илтимос, как файл амта парто. Ҳам рӯзи рафтаги ина гашта омада. Ҳозир дар ҳоҷӣ дидим, ки дар WhatsApp гуфтам, дар чӣ партоям шуд. Айнун бобоҷон, бобоҷон гуфтанд. Гуфтам, ама дар Телеграм партода, ҳани тоза бошад, қариб бизана оинара фаҳм. Тоза бошад, хуб? Дам нест, ака. Мегзарем, иншалло, моро медем, бародар. Паноҳакту ба Худо, бародарои азиз. Худо нигаҳдорактон. Мале, маслиҳат ки бобоҷон, мерем, мебием, иншалло. Я борга номра нишон метим. Скриншотш кунед, бародаро, ина. Лабай. Ина, бародаро, занг бизанед, ки бобоҷон. Як замин реклама кунед, илтимос, срочно фурӯхтан дар бо 6 сотих территория Электростар, нарх 600 ҳазор. Бачаҳо, дар тарафи Электростар касе бошед, сум шансон боша, пас Лабай. паспорт карда намедонам. Нафаҳмидам. Ина, бачаҳо. Мегум, боби оҷи нав эфир каиста буд, аям шока кадом гирифтамаш. О, бисёр кори хуб кардем, бисёр кори хуб шуд, акаҷон. Ши тамом, ака, моя маслиҳат кунем, ака, бо алоқа дарем. Тамом, ба ҷони дил, мо дар хизмат, иншоалло. Майлаш, майли, ака, хоб. Бародаро, скриншот кунед, ки ман эфира хомӯш мекунам. Худованд хайртон. Чо мекунӣ? Исус рафтаисти? Оҷон, иҷо Исус рафтаисти? Якра ра додам ку. Қиём, далери ту ёфтима нема? Ёхи.